Ҳазрати Шайх Саъдӣ мегӯяд: чаро ғам мехӯрӣ аз баҳри мурдан, магар онон ки ғам хӯрдан намурдан? Бирав бар кунҷи қабристон назар кун, бубин ки мурдагон бо худ чӣ бурданд. Инсонҳои пеш аз мо буданд, онҳо ҳам дунёро дӯст медоштанд, ҳаёти бисёр осуда доштанд, зану фарзанд доштанд, молу амволи зиёд доштанд, хеле даводав барои ҷуношу карданд. Оё намурданд? Мурданд онҳо. Вақте ки онҳо мурданд, пас ту чӣ ғам мехӯрӣ? Ин марг болои ҳар як инсон фарз ай ҷониби Аллоҳ. Ин мурдан худаш як илми ғайбие ҳаст, ки ҳеҷ кас намедонад, ки кадом лаҳза малакулмавт ба суроғи он шахс меояд. Ба ҳамин хотир Шайх Саъдӣ мегӯяд: ин қадар ғам нахӯр барои мурдан, магар ин ки бирав дар қабристон дохил шав, так-таки он қабрҳоро назар бикун, ку ҳамонҳое ки дар қабрҳо хобидан, имрӯз бо худ чӣ бурданд? Пул бурданд, мошин бурданд, фарзанд бурданд, доллар бурданд, чӣ бурданд? Фақат амали солеҳ. Э мардум, ин сандуқ сандуқи амал аст. Вақте ки пайки аҷал ба суроғи қабзи рӯҳат меояд, он вақт ҳушт ба сарат мезана, аллакай дер шудааст, ҳамаи корот нимкора ҳастанд. Қасам ба Худо, як фарзандет ки дар раҳи дур, дига ҳамонро дида наметунӣ, як ҳамсояат ки қадир қаҳрӣ кардагиай, хостори ҳасти қатъи ҳамон оштӣ кунам, ки оштӣ карда наметунӣ. Як бори дига мана муҳлат бития, бирам дар пеши пой ҳамун ҳамсоя хидма партом, зорӣ кунам, ки гуноҳи мана бибахш, дига фурсатат наметия. Ба ҳамин хотир Шайх Саъдӣ мегӯяд, ки шумо вақте ки қабрҳоро назар карде, як бор бибинед, ки мурдаҳо бо худ чӣ бурданд. Фақат шабхезӣ, тоату ибодату бандагиву хайру сақовате ки дар дунё ба дасти худ кардем, ҳамонро мо мебарем, дигар барои мо ягон чиз боқӣ намемонад. Э мардум, биёе ҳушёр шем. Умри и кӯтаҳ, умри ин дунё, валлоҳ, қасам ба Худо, бисёр кӯтаҳай, бисёр кӯтаҳай. Аллакай бубин, ки ба чӣ марҳилаҳо омадем. Аз дунё ҳичи надидем, фақат ин ҳамин ҳолате дидаистем, ки акай Ҳоҷи Балаҷон аз дунё гузаштааст ва аз мурдани худму беташвишем. Пайки аҷал якояк зи ин галла мебарад, ин галларо бибин, чӣ осуда мечарад. Мавлавӣ мегӯяд: пайки аҷал ана ҳамун малакулмавте, ки якта якта ай байни мо мардума бурдаистаасту мо ҳоли беташвиш дар пайи хурду хӯроку зиндагии дунё ҳастем. Не ки як рӯз ба нохчор навбати мо мерасад.